яке аз анъаноти қадим ва суннати мардуми тоҷик дар таҷлили иди наврӯз тайёр намудани таоми алафӣ баҳорӣ суманак ё сумалак мебошад. суманак аз дигар таомҳо комилан фарқ дорад. Он як нав таоми серғизо хушхӯр аст ки пухтани он дар аксар минтақаҳо роиҷ аст. дар маркази таълимии чароғи ҳидоят соли ҳафтум аст ки деги суманак мегузоранд ва имсол низ тантанаи ид аз пухтани суманак оғоз шуд. салому дуруд ҳамдиёрони азиз. бигзор ки қалби ҳар яки шумо мисли офтоби баҳор гарм бошад ва бигзор ки мисли майсаи баҳор ҳамеша сабз бошед. дӯстони азиз, ҳоло мо бо як қатор бонувон ва гулдухтарони муассисаи таълимии чароғи ҳидоят базми суманакпазӣ дорем ва мо умед дорем ки ин баҳору ин наврӯз ҳамаи ниятҳои дили моро иҷобат хоҳад кард. салому дуруд муаллимаи азиз. ба шумо баҳору наврӯзро қаблан муборак мегӯем. ташаккури зиёд ба шумо низ муборак шавад наврӯзи. ташаккур. ва инҷо мебинем ки ҳоло шумо дар якҷоягӣ 5 то дег гузоштаед, деги суманак. бале? Ба як деги ин чӣ қадар маҳсулот сарф мешавад? ҳамин деге ки шумо зер дида истодаед, дар инҷо 6 литр гӯем килограмм равған аст, 70 кило об ва шираи гандум дар ин дег андохта шудааст. чун медонем суманак яке аз рамзи асосии наврӯз ба ҳисоб меравад, яке аз нишони асосии баҳор ба ҳисоб меравад. бо нияту орзуҳои гуногун онро, нияту орзуҳои нек онро мардум мегузоранд. шумо имсол бо чӣ ният гузоштед ин суманакро? ташаккури зиёд. хушбахтона имсол соли ҳафтум аст ки мо дар ҳамин муассиса дегҳои суманак ба мурод мемонем. яъне сумалакро гандумро месабзонем ва шираи онро гирифта сумалак мепазем. хеле ки шумо гуфтед сумалак ин рамзи баҳор аст ва мо бо як нияти нек ин дегҳоро мемонем ки дар ватани мо сулҳ бошад, амонӣ бошад, тинҷӣ бошад, мардум ҳамеша хандон бошанд. хеле ки дар фасли баҳор дар наврӯз ҳама даф мезананд, рақс мекунанд, бозӣ мекунанд. мехоҳем ки бо мондани ҳамин сумалак, бо ҳамин дег ҳамасола дар дили мардуми мо шодиву дар лабонашон табассум бошад. ва боз нияти мо дар он аст ки дар инҷо ки духтарони мо ҳама донишҷӯ ҳастанд, мехоҳам баҳои хубу аъло хонанд, таҳсил кунанд ва дар оянда мутахассисе шаванд ки барои давлату миллати худ хизмат кунанд. ва наврӯз ин як идест ки дар ин маврид, дар ин мавсим, дар ин давра табиат аз нав зинда мешавад, ҳама ҷо сабз мешавад ва мардум ба киштукор оғоз мекунанд. умуман фасли сол арӯси сол аст. ва чуноне мебинем аллакай суманак ба ҷӯш омадаасту ранг гирифтааст. дар муддати чӣ қадар вақт бояд ҷӯшонем? сумалакро вақте ки мо ба дег меандозем ва ба ҷӯшидан ки сар кард, бояд 12 соат ҷӯшад. пас аз 12 соат сумалаки мо омода мешавад ва мо рӯи онро мепӯшем, дам мепартоем ва саҳар мекушоем, сумалакро тақсим мекунем. яъне 12 соати дигар дам мепартоем? бале, не 12 соат меҷӯшад, шаб ҳамин омода ки шуд меҷӯшад, баъд вай дам мепартоем то саҳар меистад. баъд аз вай кушода баъд тақсим мекунем. бо нияти нек ва гарм бошад, хӯрдан мумкин нест. баъд аз ки хунук шуд, аллакай истеъмол кардан буд.
میگویند سومانک را هرچی بیشتر و خوبتر باید کفگیر زد تا اینکه تی دیگ نگیرد و سومانک نسوزد. ما نیز این عمل را اجرا کرده ایستاده‌ایم و همین طریق بزمی سومانک ادامه دارد. باید قید نماییم که در طرف دیگری این مؤسسه گلدختران برای گذرانیدن گلبزم آمادگی دیده ایستادند و ما نیز نزد آنها میرویم و شادی شریکشان میشویم. دوستان عزیز با ما بمانید. چهره گل، لب گل، دهن گل، آرز و رخسار گل، خوب میزیبد بهار حسن را این چار گل. گل دهم به امید، بخت تو باد و سفید. گلی باشد، گلی بیخار باشد، نه در دشت و نه در کوهسار باشد، نه کس او را خرد نه کس فروشد، همیشه در سرش بازار باشد. گل برآمد از زمین، عجب گلی نازنین. این گل به کی میزیبد؟ به دخترای نازنین. بهار آمد صدای بلبل آمد، نسیم فارم و بوی گل آمد. گلت نگردد خزان، زنده باد تاجیکستان. بهار آمد که من شیدا بگردم، چو مرغابی لبی دریا بگردم. پلنگ در کوه و آهو در بیابان، همه جفتند چرا تنها بگردم. گلت گلی چکنی، زیب همین وطنی. گل شما، بلبل شما، نوروز مبارک بر شما. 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 باید قید نمود که از قدیم الایام تاجیکان ما سومانک را همچون رمز نوروز دانسته همساله در گوشه و کنار کشور آن را آماده می‌سازند. معرکه های مردم دهات از قدیم الایام با هنری همین گونه کدبونه های نیت خیر شهرت داشتند و خوشبختانه حالا هم آن عنعنه نیک دوام کرده ایستاده است. محض هنر چنین مادران پزنده و ماهر چشم ما را سیر و دلمان را پرنور می‌گرداند. چون همه ساله در سراسر کشور عزیزمان جشن نوروز را با یک شکوه و شهامت خاص تجلیل می نمایند و این باعث افتخار هر یکی ما است که جشن نوروز امروز در عرصه جهانی نیز تجلیل می گردد. مادران و بانوان ما نیز امروز تصمیم گرفتند که در وقت آماده نمودن سومانک، سرود سومانک را برای شما زمزمه کرده باشند.
мепартоянд бо як умеду орзую ҳавас. Сангро кай мепартоянд? сангро вақте ки мо шираро бо орд омехта кардем, санг мепартоянд, чормағз мепартоянд. дар инҷо бисёр ривоятҳо, баъзеҳо мегӯянд ки санг мепартоянд, чормағз мепартоянд ба косаи касе ки санг ояд ва ё хушбахт мешавад ё ин ки сараш дард кунад, ҳамонро ба об тар карда хӯрад. ривояти асосӣ он аст ки таги дег бояд насӯзад. вақте ки мо санг мепартоем, дар таги дег ҷамъ мешавад, мекобем, таги дег намесӯзад. ва ҳамин амалро низ мардуми мо бо нияти нек мекунанд то ин ки боз ҳам ба орзуҳои худ бале бале бирасанд. ҳавас кати санг мепартоянд, Бо чормағз муроди зиёд. ва ҳавас кати мекобанд ки ҳамон дар қошуқашон ё кавлезашон санг биёяд ё чормағз биёяд. бале боз кадом нозукии хос дорад амин суманак? суманак бисёр нозукиҳо дорад. суманакро бояд ҳар кас вақте ки месабзад мемонем бо рӯи ношуста набинад, пай меафтад. суманак вақте ки алобро баланд мекунӣ, медамад, мерезад, тагаш месӯзад. суманак вақте ки камтар сабзид, вақте ки ба дег андохтед, маззааш, таъмаш талх мешавад. умуман бисёр нозукиҳо дорад ки ҳар як нозукии инро бояд риоя кард. вақте ки дер об мепошед ба гандум, дарунаш ҷамъ мезанад, сахт мешавад. серобашам мумкине, камобашам мумкине. ва як бо хусусияташ дар он аст ки вақте ки мегӯянд дар таги борон монеъ, агар аз оби борон ғизо гирад, суманак ширин мешавад, бомазза мешавад. бисёр хислатҳо дорад. бале суманак рамзи покӣ аст, рамзи озодагӣ аст. мо ба ин ҳар як қоида амал кунем ва баъдан метавонем як суманаки бомазза омода шавад. гумон мекунем имрӯз ин суманаки мо низ хеле бомаззаву лазиз омода хоҳад шуд. бинандагони азизу гиромӣ, барномаи наврӯзи мо идома дорад ва чӣ гуна ки мегӯянд суманак муддати 12 соат омода мегардад ва бонувони мо низ ба муддати 6 соат мешавад ки ба омода кардани суманак машғуланд ва гулдухтарони зебои ин муассиса низ барои омода кардани гуларӯз омодагии хешро мегиранд. мо низ меравем бо онҳо мепайвандем ва дар хурсандӣ ва шодияшон шарик мешавем. هم برای یاری خود از صدق دل دلبر شوی
مسئولین مرکز تعلیمی چراغ هدایت به گلدختران هنر زردوزی را می‌آموزانند. باید گفت که در تمام چاره‌بینی‌های فرهنگی داخل و خارج کشور دستاوردهای بانوان این مرکز پیوسته نمایش داده می‌شوند و امروز تصمیم گرفتند که محصول دسترنج خود را در تالار مخصوص به نمایش گذارند. همه این زیبایی ها را که اینجا میبینید با زحمت زیادی بانوان این مرکز آماده شدند. دختران در حدود همین تالار یکی زردوزی و چکندوزی میکرد و دیگری مهربافی یا بافندگی و سیومین اسمه میکشید و رقص و ترانه‌خوانی میکردند.